ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахш ТГ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. хонаҳои тайёр сар мешавад аз 55 000 сомонӣ. агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан агар шумо дошта бошед, марамаз сурат балмоча дар WhatsApp имо экрамода рӯй кунем. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навраста хонаҳои кироӣ кардан аз территорияи Ҳамадонӣ, территорияи шаҳри Душанбе, территорияи Ҷиникол дӯстони азиз, территорияи шаҳри Кӯлоб, Ваҳдат, Тисо, Рӯдакӣ ва территорияи шаҳри Бохтар ва дигар тарафҳо ҳастанд. ва квартираҳои фурӯшӣ якхонага ва духонага аз шаҳри Душанбе ҳастанд ва территорияи Турсузода, шаҳри Бохтар ва территорияи Ваҳдат ҳам ҳастанд. обшим нархҳои бениҳоят арзон ҳастанд ва нархҳои миёна ва нархҳои қимат ҳам ҳастанд. ҳар гуна нархҳо. خب دوستان عزیز چه رکلامی داشته باشیم برای مو اگر که فروش دمونیم در رقم برای واتساپ کار میکنه مرحمت روی کنین و کورس ایموزا باشد 119 سوم و 50 درهم نو رسال میکنیم مرحمت رفتیم. میگذاریم با اولین خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی است که سراچنه قرار دارد در نویه همادانی یعنی که سلخوز داره. نویه همادانی سلخوز 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки якдар хона кардаги аст чун азиз ки ҷои аловхонаш ҳам кардаги банияш ҳам аст ду тарафи хона маҳкама е якдар хона чун азиз обсвет як аловхона як бания як ҳуҷҷатхона дорад. хоб лаби роҳ чун азиз наздик аст хона мега дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ аст ки бо чун азиз камтар муомилаам дорад. ноҳияи ҳамадонӣ яъне ки селхоз дае 8 сотиқ замин инчунин ҳуҷҷатош мега 100%. хоб якумаш рақамҳои вавило тоҷикистон аст ахираш 2094 кор мекунад дастияр чун азиз. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 2979 кор мекунад дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. бисёр одамо аз территорияи Ҳамадонӣ ҳам хеле хонаҳои арзон мақсад ки гуфта буданд дар комментария бари шумо хонаи арзон акада сирош насум дар кораи бо ҳамира муомила мекунанд. як дар хона аст мақсад қати аловхона бания ва ҳоҷатхонаш кати ҳар дар рақамҳошо кор мекунад ва рақамҳои Россия дар WhatsApp дорад. маҳраматшон занг занен бо муомила ва савдо дорад. лайкора занен навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе аниқтараш хона ва дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад тарафи Дарёбод дӯстони азиз. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардагиае. якум хонаҳош падъабои тайёр аст, дуюми хонааш мақсад ки олӣ нестае. хонаи дуошуна аст дӯстони азиз ки обсвет чама аст. хонаи проектҳои нав нархи хона мегӯяд 195 000 сомонӣ аст бо камтар муомила мешавад. тоқа суми холияи алиш палишро тарафи Дарёбод дӯстони азиз. хона якум ошунааш падъабои тайёрае. хоб рақамҳои билайн дӯстони азиз рақамҳои дастишо ва рақамҳои WhatsAppшо кадомиш бода ки маъқул аст маҳрамат занг занед. агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки шумо агар барои фурӯшӣ дошта бошед, маҳрамат сурат бошад дар рақамҳои 885 12 20 дӯстони азиз роӣ кунед. мо реклама мекунем ҳам WhatsApp ҳам имош кор мекунад. агар шумо хонахар бошед нависед ки дар комментария ки аз куҷо ба шумо хона замини лозим аст, мо дар видео оянда аз фурӯшонда видео карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи Лучоб назди бозори кушониён дӯстони пеши парки нав. аз парк то ҳамин хонара 3 километр аст. 2,5 сотиқ замин аст дӯстон қариб ки 3 сотиқ 2,5 сотиқ аниқош 14 хона кардаги аст. хона бохиш пухта ва дуошона хонае. хоб обсвет ҳаст дӯстони азиз, бания дорад дӯстони азиз, ҳоҷатхона дӯстони азиз ва ремонт кардаги хонаҳо нархаш мега 275 000 сомонӣ аст бо ягон сом муомила дорад. шаҳри Душанбе тарафи Лучоб наздики бозори кушониён аз парк 3 километр то хонара дӯстони азиз. хонаи дуошона. хоб рақамҳои мегафони ҳисобшо рақамҳои WhatsAppшо кадоми шумо ки мехарем бештар маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳо гирен ва шумо дам агар ягон хонаи фурӯшӣ, ягон квартира, замин, мошин, ягон аппарат, ягон техника боша маҳрамат дӯстони азиз роӣ кунем реклама мекунем. агар шумо хонахар, заминхар, квартирахар бошен дар комментария мо нависед ки аз кадом территория ба шумо хона, замин, квартира лозим аст. агар мо ёфтем дар видео оянда мақсад видео карда пешкаш мекунем. шумо дӯстони азиз ба хотири меҳнатҳои мо я лайка дареғ надоред ҳозир занен ва навори мо дар васаи мо то силкаша падилсаш кунем.
мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастед дӯстон, срочна қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки ҷиникулда деҳаи ваҳдатӣ. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 дар хона кадаги дӯстони азиз, ки 3 дар хона, 1 та калидор, гирди хона маҳкама дӯстон, нархаш 100 000 сомонӣ. ноҳияи дӯстӣ дӯстони азиз, деҳаи ваҳдатӣ, ҳазрати Қарбулён. Қарбулён ҳамихи маълумото нависиянд. 8 сотиқ замини ҳамвор аст ва 3 дар дига хона кардагия, 1 та калидор. нархша мега 100 000 сомон аст, бо муомила мешавад. Акар нашуд обшахтон бо мақсад ки муомилаша мегирен, бо куҷо кадоме ки нафаҳмид рақамҳои тиселшонаен. Марама дигар маълумоти пурраша дӯстони азиз гирен. Фақат шумо ҳамин лайкҳоро занед, дариқ доред ҳамин навори моро подписач кунед ва чӣ хонае ки ба шумо лозима дар комментария мо нависед, мо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар ягота шумо реклама дошта бошед, марамат ро кунед, мо дар каналамо рекламааш мемонем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи колхози Россия, прокати Москвӣ. Духонага квартира ҳастае, ки дар 4 мошина қарор дорад, 44 квадрати метре. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни сунати ремонтам кардаги аст, доми 5 ошона аст, дар 4-умаш қарор дорад. ҳуҷҷатҳои хонаро мегӯяд худмон мегӯяд карда дар номи харидор мегӯяд карда метиҳем. хоб бо маълумоти пурраша худтон дӯстони азиз мегирен. нархи квартира мегӯяд 300 000 сомонӣ аст, бо камтар мегӯяд муомила мешавад. хоб рақамҳои билайни соҳибшон аст, кадоми шумо даки мақбул аст, марама занг занед, бештари маълумотоша гиред. то қасуми холия мега алиш палиш намешавад мега ва беҳуда мегӯяд нороҳат накунед. рақамҳошон одамони харидор марама занг занед. агар хонахар бошед, дар комментария аст ки аз куҷо ба шумо хона лозим аст мепартоем. агар агон реклама бошад, марама доред реклама мекунем. лайкҳоро занед дӯстони азиз ва навори моро дар дигар сайтотон силкаша падилсаш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Туда Кауш. дӯстони азиз, заминаш 18 сотиқ замин дорад, ки 4 дар хона кардагия. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстони азиз адделни дорад. оғули 10 метра дӯстони азиз ва ҳезумхонаи 6 метра. боз мақсад ки дига як 78 дона мега тақрибан мега дарахтони мевадиҳанда дорад. агар мақсад ки ягон хонаи квартира аз Душанбе бошад мега иваз мешавад ва сумаки нархи хонаи ҳозира 280 000 сомонӣ аст, бо мегӯяд муомила мешавад. 280 000 сомонӣ муомила дорад. шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз, деҳаи Тудакавш, хонаи 249. 4 дар хонаи дута дига дӯстони азиз, мақсад ки хали такхонаву дига чиро дорад. хоб нархи 280 та муомилаш мега дар назди хона, вариантҳои алиши ба Душанбе, рақамош аст билай, кадоми шумо даки маъқул аст, марамат занг занед. хона ремонт дорад, гирдванаш боли худ маҳкам, об свечам ҳастаем. агар шумо даки маъқул бошад, бештари маълумотои пурра аз рақамо. лайкҳо аз шумо ва хонаҳои нав мондан дар видеои оянда аз тарафи мо. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипразим, Гарадок дӯстони азиз. духонага квартира аст, ки дар 5 ошона қарор дорад, 40 квадрати метре. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстона термиса дорад. дом худаш 9 ошона аст, квартираи ҳозира дар 5-умаш қарор дорад. шаҳри Душанбе дӯстони азиз, Гипразим, Гарадок. хона ремонт дорад, адделни ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, байн калидор, ремонтош беҳтарин бо ҳама шароитҳои зиндагӣ. наздашда мақсад ки ҳама чизои лозимӣ ҳастанд. дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад ҳамин квартира бо нархи 360 000 сомонӣ, ки бо мегӯяд муомила ва савдои хубам мега дорад. бисёр дамон аз комментария хоҳиш карданд, ки аз Душанбе территорияи Гарадок ҳамин хел квартираҳо шавад, на баҳри шумо квартира гуфтаги дӯстони азиз. агар шумо дар ҳамин квартира маъқул муносиб бошад, маромат шумо занг занем, ҳамаша ба шумо соҳибаш фаҳмода метиҳанд. рақамҳои промои дастишона дӯстони азиз, мақсад ки фақат харидоро алиш палиш намешавад. лайк азани навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. хоб ноҳияи Ёвон, поёни Камсамол мега ваҳдат д. 9 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз, ки 2 дар хона кардагия. 9 сотиқ замин, 2 дар хона дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ошхона, банячкати гирдванаш хай ҳуй аст, нархаш мегӯяд 85 000 сомонӣ аст, бо ягон сум муомила мешавад. бисёр дӯстони мо подписчикои мо дар комментария хоҳиш карданд, ки аз территорияи Ёвон хонаи арзон шавад дӯстони азиз. ин намиқа ёфтем ба шумо пешкаш кардем. агар ки ҳамин шумо даки маъқул бошад,
85,000 сомон аст. Хайр ремонт дошта, хонаҳои барак фасонак, ноҳияи ёбон, поёни камсамуд ваҳда дид. Ҳамин хел маълумотро соҳибош пешкаш кардагиҳай. Ягон савол бошад, ягон маълумоти иловагӣ бошад, маромад занг занед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хоб адреси шаҳри Ваҳдат, Сомониён 11 назди суд, рӯпарӯи ду мактаба пешошта. Литсей мақсад ҳама чи ҳастай. Пеши мактаби 1. хоб Сомониён 11. назди духонага квартира ҳастай, ки дар 6 ошона қарор дорад, 42 квадрати метрай. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад назди ва мақсад ки духонага мегад лифтшам мегад часпондагӣ нест, мегад неки лифта проектшуи ҳастай. нархаш мегад 237,000 сомонӣ аст, бо мегад муомилаи хуб мегад мекунем. азиз бо чизош мегад, бо чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. Ҳамин хел маълумотро соҳибшон пешкаш кардагиан, рақамошон аст билайн. Ягон саволтон бошад, ягон маълумоти иловагӣ, агар оиди ҳамин квартира шумо хоҳед, агар фаҳмида, маромад занг занед. Литсей, мактаб, балиса ҳамаш мегад, мақсад ки садик ҳамаш қади наздикай. 6 бошад, 42 квадрат духонага. Маромад дигар маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмода метавонед гиред. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, срочинаи қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, назди гимназияи Аминҷон Сунат, пеши Нихида. духонага квартира аст, ки дар 4 ошона қарор дорад, 45 квадрати метрай. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термису азиз дорад. пеши хонада мактаб, боғчаи кӯдакона, садик, университет, обшин бозорча, роҳи калон ҳама чи ҳастай. ва ремонтош мегад беҳтарина чихеле ки дар наводи дистин. шаҳри Бухтар, назди гимназияи Аминҷон азиз, пеши Нихӣ. нархаш мегад 275,000 сомонӣ аст. нархи ҳамин квартира азиз бо ягон сум муомила мешавад. хоб рақамҳои мегафони соҳибшон аст. агар шумо ягон саволу иловагӣ дошта бошед, хоҳед агар маълумотҳои квартира фаҳмида аниқтар, шумо занг занед. ба хотири меҳнатиам я лайк казанед фаромош накунед, наворо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Тула. шаҳри Ҳисор, деҳаи Тула қарор дорад. назди хона срочно фурӯхта мешавад. заминашон 3 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки дудар хона кардага аст, ки шкатур монтаж кардага. пеш хона навесатун азиз, хона дуруш кушода аст. хоб хай чихеле ки дар наводи дисен. хона мегад дастсрочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 55,000 сомонӣ, ки бегад бо муомила дорад. гирди хона маҳкам аст. нархи хона 55,000 сомонӣ аст, бо камтар муомила мешавад. прамои рақамҳои тисели соҳибшона дар рақамҳошон ватсапам доранд. ватсапшонам кор мекунад ва рақамҳошонам 55,000 сомон аст. шаҳри Ҳисор, деҳаи Тула. срочно мегад сум дар кора, мақсад ки беҳуда мегад занг занед, фақат одамони харидор. барвақт кадоми маъқул аст занг зана. ва дӯстони азиз, мақсад шумо мошин доред, хона доред, квартира доред, ягон аппарат, ягон маҳсулот доред барои реклама кардан, барои фурӯхтан, дар рақамҳои мо ватсапмон роӣ кунед, мо реклама мекунем. дӯстони азиз, дар ҳамаи шабакаҳомон реклама мекунем, мепартоем. агар шумо хонахар бошед, дар комментари назди ки аз куҷо ба шумо хона лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.